салому алайкум бародарон ва хоҳарон, хушомадем ба шабакаи мо. мавзӯи имрӯза дар бораи сулфа. Сулфа чист? Сабаби пайдоиши сулфа? Кадом дорӯҳое ҳастанд ки дар табобати сулфа истифода мешавад? Сулфа як рефлекси бебозгашти муҳофизатии табиӣ мебошад, ки ҳамчун як қисми системаи иммунии бадан амал мекунад. Ин нафасгирии маҷбурӣ аз давон аст, ки дар натиҷаи кашишхӯрии мушакҳои нафаскашӣ, ҷамъшавии доғ ё балғаме, ки дар тамоми роҳи нафас ҷойгир шудааст, сулфаро ба вуҷуд меорад. нақшаи физиологии сулфа тоза кардани роҳи нафас аз моддаҳои бегона ва пешгирӣ аз монеаҳо мебошад. амали сулфа бо нафаси кӯтоҳ ва чуқур оғоз мешавад, ки тақрибан 2 сонияро дар бар мегирад. сабаби пайдоиши сулфа ҳамчун аломат метавонад бо намудҳои гуногуни сироятҳои сахти роҳи нафас пайдо шавад. якум, ҳангоми ворид шудани ҷисмҳои бегона ба роҳи нафас. дуюм, нафас гирифтани газҳои заҳрнок ё чангу ғубор метавонад сулфаро ба миён орад. сулфа метавонад ягона нишонаи беморие бошад, аз ҷумла монанди саратони шуш, сил ва астмаи бронхиалӣ. сабаби маъмултарини сулфаи шадид бешубҳа илтиҳоб аст ва барои фаҳмидани он санҷиши клиникии хун лозим аст. дар ҳар яки мо ва шумо метавонем ду намуди сулфаро мушоҳида кард. якум сулфаи хушк ва дуюм сулфаи балғамдор. табобати сулфа. бо назардошти он ки сулфа пеш аз ҳама рефлекси муҳофизатӣ аст, дар бемориҳои гуногун вазифаи асосӣ нест кардан не, балки сабук кардани сулфа мебошад. манъ кардани сулфа танҳо дар сурати сулфаи хушк ва дарднок, ки хусусияти аввали муҳофизатии худро аз даст медиҳад ва ба ҳолати бемор таъсири манфӣ мерасонад, гузаронида мешавад. дар табобати сулфаи хушк намудҳои зерини доруҳо истифода мешавад. якум кодеин, дуюм глаусин, сеюм бутамира, чорум пертусин. дар табобати сулфаи муколитикҳо, яъне балғамҳо, асесе, бромгексин, амбраксол, мукалтин ва ғайраҳо истифода мешавад, ки ин маводҳо балғамро муоян ва ихроҷи онро осон мекунад. дар синни мактабӣ ба ҳисоб меонад дар фасли зимистон то 8 бемориҳои сироятҳои роҳи нафас ҳамроҳи сулфа мушоҳида мешавад. дар синни 11-сола писарон назар ба духтарон бештар сулфа мекунад. агар шумо тангии бинӣ ва сулфа дошта бошед, ин ринит аллергияро нишон медиҳад. сабаби сулфаи кӯдакон ин сирояти роҳи нафас мебошад, мисол аденовирус, риновирус, зуком ва парагрипп. муҳим аст ки тембри сулфаро ба назар гирем. сулфаи аккосӣ метавонад варами фазои ҳалқро нишон диҳад. гӯш кардани сулфа қисми муҳими муолиҷаи ҷисмонӣ мебошад. одатан ҳангоми муолиҷаи сулфа бо ташхиси лабораторӣ ниёз нест. агар пас аз гирифтани муоинаи ҷисмонӣ ва рентгени қафаси сина шубҳа ба сабаби сирояти сулфа вуҷуд дошта бошад, санҷиши умумии хун гузаронида мешавад. барои бемориҳои роҳи нафас ва сулфа гирифтор нашудан, шумо бояд аввал иммунитетро зиёд кунед, дуюм либосҳоро мутобиқи фасл ба бар кунед, сеюм аз нӯшокиҳои хунук худдорӣ кунед. ин буд навор дар бораи сулфа. то барномаи оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.